агар имрӯз дасти худ ба нон додан аламсозӣ, зи хуршеди қиёмат бар сарат ҷодар шавад пайдо. Канал подписаться, обуна шуда ҳатман зангуларо пахш кунед. Ин тавр шумо аз баромади видеои оянда бехабар намемонед. Салом дӯстон ва меҳмонони канали SM Шарипов Таҷверсия. ва ман чун ҳар вақта Муҳаммад Шарипов ҳастам бо шумо. Ҳамаи шуморо бо иди мардони шуҷоъ табрик мекунам бародаро. Ва як чиз дигара ман мехостам ки бародаро дар ҳамин рӯзи ид, на танҳо ҳамин рӯзи ида, мумкин ки навори ма як рӯз баъди ид бароя, мумкин ки ҳамин рӯзи ид бароя номаълум ки ма кайра монтаж мекунам, кай мемонам ша, ҳаракат мекунам тезтар монам. Не ки ҳеҷ важн нест, важни ҳамие ки худ рӯзи ид боша, худ бе ид боша, як бародар ба кӯмаки мо, ба дастгирии мо хело эҳтиёҷ дорад. Бародаро наворо тамошо мекунем, баъдан бо гап мезанем. برادر عزیز حقم دعا کنیم که دوستشان با خوب خیزون 14 سالگی کسالم سالگی تبودای تو گایم. همون برادرایی که کمک کردن، تلفن کردن، زنگ زدن، رحمت شونه یکی. و دینا برادرایی که ویدیو را دیده بودن، در همین دولت کمک کرده بودن، در همین کارتای سبربانکی که در همین ویدیو اول بود، اینا ایدینا که همین کارتا زبلکی و چیدگی اینا نمروش در ویدیو هستن. همین نمرو زبلکی و چیدگی دیگه واستنوید کردن نتونستن. این کارتا دیگه کار نمیکنه. اینا ایرا خط میزنیم، دیگه کار نمیکنه. اینا اینجا اینا پراور ککنین کارتای نو، اینا همین نومش قطعی، اینا دو تا نمروی روسیه، اینا این نمروی همین مادری همین کسالی در تاجیکستان. بعد با دو برادر دیگه زنگ زدن، باور نکردن، گفتن که همین کسالی مادر زوتیه، برای همین صورتویی که دوره‌ای که همین کسال نو در وجودش پیدا شده بوده، در خودی که لنوبود توبت میکرد. اینا همین دولت اینا برادرایی که کمک کرده بودن در همین کارتایی که اینا کارتای سبربانک اینا خطش زدیم، زبلکی و چیدگی کمک را گرفتیم. حضور آمد، یک جهان تشکر. баъзе одамо ҳастанд ки дар ҳар як навор, дар ҳар як гапзанӣ, дар ҳар як чӣ мехоҳанд кӯшиш мекунанд ки ягон айбша, ягон нуқсонша биёбанд. ва дар ҳамин навори мо ман медонам ки ҳозир чӣ нуқсон меёбанд. ассалому алайкум бародарои аҳли ислом. ман ба ҳаққаи шукрдо муроҷиат кардам ки видеои маро дар канали таҷ биён мемонам. бале бародаро, аввал дар ҳамин бародар дар канали Шукрулло муроҷиат кардагиаст ва ин якумин видео нестай, ин дуюм видео астай. ва сабабе ки мо қати Шукрулло мисол контакт дорем, ҳамсӯҳбат ҳастем, ва ду кӯдаки инвалид мо ёрдам хостем. ҳамин навора бародарам дид ва гуфт ки як бародари дига ҳам ҳозир видео бояд рӯй куна, ҳамудан дастгирӣ кардан накун. баъди ман дидам ки дар чӣ гуна азоб аст ҳамин бародар, ман натонистам ки ҳамин кор отказ кунам. Ин важни нестай ки навора ки снимат кард, навора ки чӣ кор кардан. сами главни хайри шумо, хайр карданӣ боши, дастгирӣ карданӣ боши, бародар дастгирӣ карданӣ набоши, просто бу баробара лишни гап назад дар комментария. ва бародаро як чиз мехостам бугум ки дар ҳамин навор ёфт шудаги одаме ки дар ҳамин дизлайк мондагие. ман ҳам одама як бор мехоҳам ки бифаҳмам ки ҳамун чӣ гуна одаме ки дар чунин навор дизлайк мондагие. сабаб дар чие ки дар чунин навор шумо дизлайк мемонед. ва як бори дига пеш ҳамин бародаро муроҷиат кардаги будиян дар канали ҳамин бародармо Шукрулло як видеои дига будай, мисол ҷабо дига карта будай, карта шалиш кардан, историаш дарози бадай, гап сари намерава, гап сари ҳамин мерава ки ҳамҷа бисёр одамо бовар накарда будиян, гуфтиян ки хай мисол и модарзодай, и намешава, и сусу. бародаро, хайри шумо палубому хайр мешавад. худ ӯ модарзод боша, худ ӯ баъдан шидагӣ боша, чӣ кори кардаги, агар даже ҳолати боша ки ҳамин хел навори бароя ки мисол дар YouTube аз шумо хоҳиш кунанд ки ҳам бародарро ёрдам кунед, шумо ҳамун кӯмак кунед ҳамун бародарда, баъдан маълум шавад ки ҳамун бародар дар асл ҳамин хел кор набуда ва шуморо фреб додаям. Не ки хайри шумо қабул мешавад бародаро. мефаҳмед амира? хайри шумо палубом қабул мешавад. барои чӣ? барое ки ба нияти
ҳамун капее ки ҳамун тангае ки шумо хайр мекунед, ҳамонро шумо ба нияти хайр гуфта ҳамун тангаро шумо ба ҳамун бародар медиҳед. Действительно бояд ки дурӯғ нагам, бояд ки мо мисол бифаҳмем ки ҳамун дар ҳақиқатан бояд ҳамин ки боша бо хай дигар. Бародаро дақ докне исосчан 14 сола ки бемору 2 сола ки бори чокадаем. Ро гашта наметунам. Ай чизо шида. Конфрам кард. Дард мекунам. вале ки ин бародар фреб нестай, ҳамаш дар ҳақиқатан астай ва ин бародармон модарзотӣ нестай. Ин бародар аввал соз будагиай, баъдан ҳамаи беморӣ дар баданаш ворид шидан мегирад. Аз ҷога 2 сол боз аз ҷога хистагӣ нестай. Як бор фикр кунед бародаро, вақте ки одам нобино аст, гунг аст ё ки мисол ягон ё ки ношунаво аст, агар модарзот, агар одам нобино боша, модарзот вақте ки мисол ӯ 20 солаи 30 солаи чанд солаи ҳастай, модарзот нобиноай, ура дилиш ягон ғамгин намешавад, ягон чӣ намешавад. Дар ҳақиқатан бародарози мумкин ягон таъсиси шумо қатъиан спорид кунед ки мисол дилиш танг мешавад ё ғамгин мешавад ту дастудаи сӯсӣ намешавад. бародаро, агар одам модарзот нобино боша, ӯ дунёро дидагӣ нестай, ӯ намедонад ки дидан худаш чие. Мумкин ай дига одамо бишнавад ки хайр дидан исӯсӣ бига, ҳамун мисол тасаввуроти худша бига. Не ки дар асл ҳамун одам ӯ қадар ғамгин намешавад, чем одаме ки ай аввал бино буд ва баъдан нобино шуд. Шумо тасаввур кунед ки одаме ки аввал бино буд баъд нобино мешавад. Дунё дар назари як торикистон, як гӯристон ба назар менамояд. Ва дар Тоҷикистон ҳам хе профессор ёфт чидагие ки гуфтае ки ман мекунам ҳамин лишени ҳамин табобати ҳамин бародарро мекунам. Ва чӣ хеле ки ҳамаи мо медонем ба бародаро ин хел бемориро табобат карданаш осон нест. Барои ҳамин бародаро биён ҳама каса дастгирӣ мекунем, ҳама каса сарҷам мешавем, ҳамин бародарро ёрдам метаем ва фаромӯш накунем бародаро видеоро поделиться кунем. Барое ки шумо як аз 10 рубл метонен хайр кунен, вақте ки поделиться мекунен 100 одами дига мебинад, шумо сабаб мешавед ки 100 одами дига кори хайр мекунанд ва аз кори хайри кардагӣ ҳамун 100 одами дига савобаш ҳатман да шумо мерасад. Барои чӣ? Барое ки шумо сабабгори ҳамун хайри ҳамун бародаро мешавед. Чӣ хеле ки ҳамин видеои мо сабаби хайри шумо мешавад ва шумо сабаб мешавед ки ҳамин бародар мумкин ки аз ҷога бихезад. Мумкин аз ҷога хестани ҳамин. Барои чӣ? Барое ки ин модарзот нест бародаро. ин ҳамахе беморӣ аст. Ва ин бародар мегӯяд ки ман фақат танҳо як орзу дорам ки бихезам камтар роҳ гардам, бихезам камтар бозӣ кунам, не ки наметавонам. Бародар шумо фикр куненда дига одамо чӣ хеле орзу доранд. баъзе одамо орзу доранд ки хароб шаванд. баъзе одамо норозиянд ки харобанд, мефурашанд ки фарбеҳ шаванд. бародаро, шумо як бор орзуҳои худтона қатъи орзуҳои ҳамин бародар як бор сравнид кунед ки ин бародар мехоҳад танҳо роҳ гардад, ягон чиз дига не, танҳо роҳ гардад, не ки наметавонад. барои ҳам бародаро чӣ хеле ки ҳастай, чӣ хеле ки шумо худо дар шумо додагиай, ба доди худо шукр кунед ва ҳамин бародарро дастгирӣ кунед. Комментҳои шумо, лайкҳои шумо фақат видеоро бародаро ёрдам метавад ки дига одамо бибинанд ҳамин видеоро ва кӯмак кунанд. барои ҳамин ман шуморо намегӯм ки комментария нависен ё ки лайк монен ё ки дига кор кунед. шумо худтон медонед чӣ кор кунед, чӣ кор накунед. бародаро, ман шуморо ба ягон кор маҷбур намекунам. хайр, дар паноҳи худо, то боздид дар видеоҳои оянда. зи хунам баъди куштан шӯриши маҳшар шавад пайдо. чӯ бар хок уфтад як дона, чандин сар шавад пайдо. ба шустушӯ либоси бадқумош атлас намегардад, ба сайқал кайзи теғи оҳанин ҷавҳар шавад пайдо. ба девори қафас то рахнаҳо дидам, яқинам шуд ки як дар баста гардад, 100 дари дигар шавад пайдо. агар имрӯз дасти худ ба нон додан аламсозӣ, зи хуршеди қиёмат бар сарат ҷодар шавад пайдо. агар дар роҳи ҳақ эй саидо бо сидқ рӯ орӣ, туро чун хизр аз реги равон раҳбар шавад пайдо.